бозиҳои даври охирини чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гаштанд. Дастаи Хуҷанд дар бозии сафарии даври ниҳоии чемпионати Тоҷикистон бар Барқчӣ зафар ёфт. Вахш дар майдони худ бар Истарафшан ғалаба карда муборизаро дар пойгаи қаҳрамонӣ бо Истиқлол идома медиҳад. Клуби марказии варзиши Артиш бар бошгоҳи Регарта даст ғалаба намуда медалҳои биринҷии чемпионати Тоҷикистон 2025-ро ба даст овард. Ҳулбук бо Сардор барои боқӣ мондан дар Лигаи Олӣ мубориза мебарад. Паншер бошад Лигаи Олиро тарк кард. Клуби марказии варзиш Артиш дар даври ниҳоии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бар тими Регарта дази шаҳри Турсунзода зафар ёфта медалҳои биринҷии мавсими имсоларо ба даст овард. Рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи клуби марказии варзиши Артиш доир шуда бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. Муаллифи голи ягонаи ин дидор дар дақиқаи 70 легионери артишиҳо Эненгуэ Франсуа гардид. Дар дақиқаи 79 мизбонон дар ҷаримагоҳи худ ба қоидазитезӣ даст заданд ва дар натиҷа довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. Регарта даст имкон дошт ки ҳадди аққал ҳисобро мусовӣ намояд, вале Шараф Ҷонсолеҳов натавонист пеналтиро амалӣ намояд. Зарбаи ӯро дарвозабон баргардонд. Ҳамин тариқ дар ин майдондори клуби марказии варзиши Артиш соҳиби 3 имтиёз шуда дар чемпионат зинаи сеюмро касб намуд. از ورزشگاهی وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان бошгоҳи вахши шаҳри бохтар бошад муборизаро дар пойгаи қаҳрамонӣ бо Истиқлоли шаҳри Душанбе идома медиҳад. Дар даври 22-ум тими вахш дар майдони худ Истарафшанро қабул кард. Бо вуҷуди талошҳои зиёд ва доштани имкониятҳо мизбонон натавонистанд дар нимаи якум ба задани гол даст ёбанд. Дар дақиқаи 71-ум Бенжамин Алфонса голи якумро вориди дарвозаи Истарафшан сохт. дар дақиқаи 92-юми дидор бошад Константин Черли ба натиҷаи вохӯрӣ нуқта гузошт. Рақобат бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи вахш ба анҷом расид. бошгоҳи Хуҷанд бошад мавсими имсоларо бо пирӯзӣ ҷамъбаст кард. Дар ин марҳила уқобон ба меҳмонии Барқчӣ рафтанд ва бо ҳисоби 1-0 зафар ёфтанд. Дар дақиқаи сеюм Ҷаҳонгир Эргашев муаллифи голи зебое гардид. Далер Шарипов ба Ҷаҳонгир партоф намуду ӯ бо зарбаи бисёр сахт тӯбро дохили дарвоза сохт. Ҳамин як гол тақдири рақобатро ҳал кард. Садои ҳуштаки довар бошад аз ғалабаи дастаи Хуҷанд дарак дод. дастаи Паншер охирин имконияти худро самаранок истифода бурда натавонист ва бо тими ҳосилот вохӯрда дар майдони худ мусовӣ кард. Дар дақиқаи 10-уми рақобат легионери бошгоҳи ҳосилот Сонг аз як ҳолати мусоид истифода намуда тӯбро дохили дарвозаи ҳарифон сохт ва тимашро ба пеш баровард. Пас аз ин футболбозони Паншер ҳуҷумҳоро бештар карданд, зеро пирӯзӣ дар ин рақобат барои боқӣ мондан дар чемпионат хеле муҳим буд. Дар дақиқаи 43-ум зимни як аксул ҳуҷум бозигари мизбонон Аиси тавонист голи ҷавобиро ба дарвозаи ҳарифон ворид созад. Натиҷа мусовӣ 1-1 шуд. Дар нимаи дуюм ҳарчанд талошҳо зиёд гардиданд ва имкониятҳо ҳам вуҷуд доштанд, вале ҷонибҳо дар амалӣ кардани онҳо муваффақ нагаштанд. Рақобат бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ба анҷом расид ва пас аз ин Паншер дар ҷадвали чемпионати Тоҷикистон зинаи охиринро гирифта Лигаи Олиро тарк кард. ҳосилот бошад айни замон дар зинаи 9-уми ҷадвал қарор дорад. Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва ҳосилоти Фархор бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом меёбад. дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд бозии охирини мавсимро бо бохти калон ҷамъбаст кард. Дар даври 22-юми чемпионати Тоҷикистон бошгоҳи Истиқлол дар майдони худ Эсхатаро қабул карда дарвозаашро голборон намуд. Аз аввали майдондорӣ ташаббус дар дасти мизбонон буд ва онҳо сӯи дарвозаи Эсхата ҳуҷум мекарданд. Дар дақиқаи 9-ум Эҳсони Панҷшанбе тавонист голи якумро вориди дарвозаи ҳарифон намояд. 2 дақиқа пас ин бозигари бо маҳорат боз дарвозаи Эсхатаро
рахна намуд. Дар дақиқаи 27 Рустам Соиров голи сеюмро марбути номи худ кард ва дар дақиқаҳои аввали нимаи дуюм ҳам Рустам Соиров ба номаш дублро сабт намуд. Пас аз голи чорум бозигарони Истиқлол ором намешуданд ва аз заифии хатти ҳимояи Эсхата истифода намуда доимо ҳуҷум мекарданд. Билохира дар дақиқаи 68 Муҳаммадҷон Раҳимов аз масофаи хеле дур тӯбро дохили дарвоза кард. Баъд аз ин бозигарони Истиқлол каме фориғболӣ намуданд ва ба дарвозаашон 2 гол сар доданд. Диёрбек Холмирзоев дар дақиқаи 84 ба як голи ҳарифон ҷавоб гуфт. Бо гузашти 3 дақиқа Ҷасур Ярбеков имконияти барояш фароҳам гардидаро самаранок истифода намуда голи дуюми дастаашро ба дарвозаи Истиқлол зад. Ба натиҷаи вохӯрӣ бошад Манучер Ҷалилов дар дақиқаи 91 нуқта гузошт. Бо ҳисоби 6-2 ин рақобат ба фоидаи Истиқлол ба анҷом расид. Бо ҳамин дастаи Эсхат мавсими 2025-ро ба анҷом расон. Истиқлол бошад дар ҳисоби худ рақобатҳои мавқуфмонда дорад.